мехоҳед рӯзи тӯй ҷашну маросимҳоятон фаромӯш нашаванда гузарад? пас ин фурсатро аз даст надиҳед. дар тамоми шаҳрҳои Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон дар рӯзҳои хурсандии шумо ҳофизони шинохтаву маъруф, ҳофизоне ки садояшон забткунандаи қалбҳост, Хуршед Тошпӯлатов ва шогирди ӯ ҳофизи ҷавону умедбахш, ҳофизе ки садояш зангӯлаи қалбро ба ваҷҳ меорад, Ҷамшед Исмоилов дар рӯзҳои хурсандии шумо дар хизмат ҳастанд. дар ҷою маъракаҳо ҷашни зодрӯз аз сурудҳои Хуршед Тошпӯлатов ва Ҷамшед Исмоилов баҳраманд бошед. барои рӯзҳои хурсандиву ҷашнҳои шумо ин ҳарду ҳофизони хушсалиқа ҳам дар Тоҷикистон ва ҳам дар Федератсияи Россия дар хизмати шумоён ҳастанд. барои маълумоти муфассал дар шабакаҳои иҷтимоии WhatsApp, Viber, Imo ва Telegram ба рақамҳои 92 881 4804 ва 92 900 0688 муроҷиат намоед. шитобед то ки тӯю маъракатон бо як шукӯҳи беандоза ҷашн гирифта шавад.